мардуми тамаддунсозу ободкори ноҳияи Шарнав бо бунёду созандагӣ ҷашни 26-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро хеле хуб истиқбол намуданд. дар минтақаҳои дурдасти деҳоти ноҳия як бозори фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ, чойхона, дӯконҳои савдо ва як варзишгоҳ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ватандӯсту ободкори ноҳия сохта ба истифода дода шуд. дар ин минтақа аҳолии ҷамоату шаҳраки ноҳияи Шаҳринав дар ин рӯз намунаи дастовардҳои тамоми соҳаҳои хоҷагии халқро ба намоиш гузошта буданд. намояндагон меҳмонон сараввал аз ин ҷо дидан намуда барои заҳматҳои соҳибкорону деҳқонон ва кишоварзон баҳои баланд доданд. баъдан дар варзишгоҳи ноҳия ки наздик ба 5000 сокинон ҷамъ омада буданд, барномаи фарҳангӣ бахшида ба 26-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. дар чорабинии фарҳангӣ роҳбарияти ноҳияи Шаҳринав ва намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда тамоми сокинони ноҳияро аз номи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон табрик гуфта, қайд намуданд ки 26 сол қабл миллати кӯҳанбунёду соҳибфарҳанги тоҷик соҳиби дастоварди бузург ва муқаддас истиқлолияти давлатӣ шуданд. ҳарчанд ки ин давлат дар назди таърих муддати хеле кӯтоҳ бошад ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон дар ба дастовардҳои бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ ноил гаштааст. барномаи театркунондаштаи шӯъбаи фарҳанги ноҳияи Шаҳринав ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. инчунин дар чорабини мутрибону сарояндагони кишвар иштирок намуда бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу поздоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардонидан. бояд қайд намуд ки дар ҳақиқат имрӯз Тоҷикистон маҳз бо шарофати истиқлолият ҳамчун узви баробарҳуқуқии ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва дар харитаи сиёсии дунё бо ҳама махсусиятҳои давлатдории муосир арзи ҳастӣ намудааст. бо боварӣ метавон гуфт ки истиқлолияти давлатӣ ҳамчун ҷашни мубораки миллӣ ба густариши бештари худогоҳиву худшиносии ваҳдати миллӣ ва ифтихори ватандории ҳар як фарди баланду номуси Тоҷикистони бишт осо нерӯи тоза мебахшад.